Honor 400 Lite yoki Honor X9C. X9C телефони аст ки айрӯи дизайни зебо ва айрӯи корпуси бақувваташ бисёри мардума да ҳайрат мондагиаст. 400 Lite боша, кнопкае дорад ки ин кнопкаш дар вақти тоқагӣ метавонад ки хатит гап зана ва якчанд функсияи дигара иҷро кунад. X9C процессори телефон боша Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1 мешавад ки дисплеи телефон 120 Гц AMOLED кор мекунад. 400 Lite бошад, процессориш Mediatek Dimensity 7025 Ultra мешавад ки 400 Lite ҳам 120 Гц AMOLED дисплеиш кор мекунад. Батарейкаи Honor X9C 6600 ва 400 Lite боша 5230 мАч мешавад. Айрӯи камера боша, камераи ҳар душ 108 мегапиксел мешавад ки тарзи камера карданашона бинен вақтон баҳо тиен. 400 Lite нақш боша 20500 рубл, X9C боша 23500 рубл. Ба гуфт шумо кадомаш хубаед? Дар комментария нависед. Агар телефонно ба шумо маъқул шуда боша, рақамҳо дар рӯи экран метавонед ки заказ кунед. Адресои мо боша шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёный.